дуруд ҳамватанон, дар 1 дақиқа видеои кӯтоҳ барои шумо нишон медиҳам. марҳамат, ин дар ҳамин намуд конверт иҷозат барои кор мебиёяд. Priority mail. ҳаминҷа бояд ному насаб бошад. ман махсус ному насабро маҳкам кардам барое ки мисол гӯям информатсияи шахсиро барои паҳн накардам. аммо иҷозат барои кор ки шумо муроҷиат мекунед дар ҳамин намуд конверт мебиёяд. дар дарунаш карточка ҳаст, ҳамчун карточкаи ғафс, карточкаи пластикӣ ҳаст ва дар унҷо иҷозат барои кор, хати сурат, хати намуное ки бояд дар иҷозат барои кор бошад. ҳозир иҷозат барои кор ба 5 сол дода мешавад. 5 сол. ташаккури зиёд.